Ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. Дар ду мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем. Ман охирон видеоро комментарияҳоша хондум, бисёри баъд савол пешниҳод кардагиен оиди тағйиротҳо ва иловаҳо дар мавзӯи хизмати ҳарбӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ё оиди вазъияти Федератсияи Русия нисбат ба муҳоҷирон. Дар ҳамин мавзӯъҳо суҳбат мекунем. Аввалан дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар бихоҳед ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, ҳуҷҷатҳои худтонро аз нав карда биёед, ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, омада шуморо аз дари хонатон мегирад, бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебаратон. Бародарони азизу меҳрубон, мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Мутобиқи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи моддаи 37 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, дар мавзӯи синну соло бурдани даъватшавӣ ба хизмат ягон тағйирот ворид шидагӣ нестае. Агар ки тағйирот ворид шавад, ана ҳамин моддаи 37 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмата иваз мекунанд ва тибқи ҳамин моддаи 37 синни соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ чӣ хеле ки пештар буд, ҳамун хел истодагие, яъне ки аз 18 солагӣ то 27 солагӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. Ва дар ҳамин ҷо як чизи дигаро мехоҳам илова кунам, оиди маблағи хизмати алтернативӣ. Нафарҳое ки мехоҳанд бо тариқи пардохт кардани маблағ хизмати якмоҳа кунанд, барои шумо 28500 сомон қонунгузорӣ муайян кардагиай. Шумо 28500 сомона пардохт мекунед. Дар ҳолате ки агар военкомат ба шумо иҷозат дод, баъдан пула дар амонатбанк пардохт мекунед. Ва акнун мегзарем ба қисми як мавзӯи дигар ки шумо боз дар ҳамин мавзӯам саволи бисёр додагиед. Оиди рейдҳо дар Федератсияи Русия. Чӣ хеле ки худтон медонед, тақрибан як моҳ мешавад дар Федератсияи Русия нисбати шаҳрвандони хориҷӣ, махсус шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, бениҳоят рейдҳои вазнин ташкил кардагианд. Вале гуфта мешавад ки хушбахтона дар Москва ва Питер ана ҳамин рейдҳо айни ҳол сабуктар шудагианд. Вале дар дигар шаҳрҳо ғайри Москва ва Питер рейдҳо то айни ҳол идома доранд. Гуфта метонем ки айни ҳол рейд тамом шидагӣ нестай, ба ҳамин хотир то айни ҳол шумо бо эҳтиёт бигардед. Дар ҷойҳое ки гаштугузор бисёрай, дар у ҷоҳо нагардед, дар тарабхонаҳо, дар дигар ҷойҳо. Ҳар нафаре ки беҳуҷҷат дастгириш мекунанд, ё ки патента дар назар дорам, ё ки регистратсияро дар назар дорам, дар ҳол ба шуъбаи милитсия мебаранаш ва бо тариқи автоматӣ депортатсия мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳушёр бошед, зирак бошед дар ин мавзӯъ. Ва як сабаби дигара оиди боло рафтани нархи навои билетҳо бисёри нафарҳо савол метиҳанд. Бародарони азизу меҳрубон, як чиза худтон логична фикр кунед, ин чиз бозор ба ҳисоб мерава, бигем хато намекунем. Ҳар чизе ки талабгор зиёд шид, ӯ чиз камтар қимат мешавад, ба фикри шахсии ма. Ва гуфта мешавад ки айни ҳол аз Федератсияи Русия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд шаҳрвандо омадесиянд. Яке аз сабабҳош ҳамин мебошад ки нархи навои билет аз Русия ба Тоҷикистон қимат шидагиай. Тамошобинони азиз, боварӣ дорам ки пурра ва содаву осон карда фаҳмондумтон ва аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам ки дар ҳамин мавзӯе ки ман гап задам, дигар савол пешниҳод накунерам мешава. Чунки ҳар мавзӯъ, ҳар информатсияи наве ки мешава, ман шахсан худам видео мекунам, ҳамаша гап мезанам. То барномаҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.